ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар Мардон қарор дорем дӯстони азиз. Аз ин тараф якум советский, аз ин тараф бошад 46 микрорайон, аз ин тараф Дӯстӣ ва аз ин тараф робасӯи Гипразен ва Сиёма мол. Хонаи фурӯшии имрӯз замон дӯстони азиз дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. Дар якум ошонаҳои ин бино арзон Туркия ва пайкар аст. Тирезаҳои рай калонро нигоҳ мекунад. Ман ҳамин тараф бисёр бад гап мезанем. Рафт. Дар инҷа дӯстони азиз боғчаи кӯдакона ҳаст ва худи бинои истиқоматӣ аз 16 ошона иборат мебошад. Хонаи фурӯшимон дар 16 ошона ҷойгир аст. Мана ҳамин подъезд. Ҳамаш чипқатие. Дар подъезд дута лифт аст дӯстони азиз. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ се хонага кардагиам бо масоҳати 65 метри квадратӣ дар 16 ошонаи бинои навастройка. Худи бино аз 16 ошона иборат аст. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар инҷо чӣ хеле ки мебинед даромадгоҳ, роҳ рав, ошхона, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра дӯстони азиз. Дар инҷо бошад ҳамом ва ҳоҷатхона. аз ошхона шурӯъ мекунем. хона дӯстони азиз нав баъд аз таъмир мебошад. ҳоло ҳеҷ кас зинекадаги нест. хонаи нав аст. дар ошхона системаи вентилятсия ҳаст ва тирезаи байни ҳуҷрагӣ. ин бошад якум ҳуҷраи истиқоматӣ. дуюм ҳуҷра. дар хона сета тиреза аст дӯстони азиз. ва боз як хубии дигари ин хона дар он мебошад ки тирезаҳояш раи калонро нигоҳ мекунад. бинед чӣ қадар манзараи зебо дӯстони азиз. аз ин тараф рост KFC 46 микрорайон ва мана ҳамин дӯстони азиз маркази савдои Сиёма мол мебошад. ва аз ин тараф Гипразен аст. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. Мардон, бинои сари роҳ. дар якум ошонаи ин бино супермаркети пайкар аст. мағозаи либосаи арзон Туркия. баъд аз он дар наздикиаш бозорчаи Дӯстӣ, мактабҳо, боғчаҳои кӯдакона ва дигар чизҳои даркорӣ. ин бошад охирон, яъне сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. хона бо таъмири зебо таъмин аст. бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. ин ҳамом ва ин бошад ҳоҷатхона. ҳам ҳоҷатхона, ҳам ҳамом системаи вентилятсия дорад. хоная дӯстони азиз соҳиби хона барои худашон кардагиянд, лекин аз сабабе ки ҳозир срочно пул лозим аст, мефурӯшанд. нархи хона бошад 735 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад. омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.